Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, чанд соат пеш иштирокчиёни муҳорибаи асосии турнири UFC 280 Чарлз Оливера ва Ислам Махаҷев тамринҳои кушода гузаронданд ва суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд. Ва дар ин навор мо суханҳои онҳоро пешкаши шумо мекунем. Барои пешравӣ канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ту ба Ислам Махаҷев чӣ гуфтан мехостӣ? Ман барои ин чиз ба дунё омадагим. Ман махсусам. Ман медонам ки шумо бачаҳо ӯро дастгирӣ мекунед, аммо ман ӯро дар якум раунд ба нокаут равон мекунам. дар ин ҷо дар аморатҳо бразилиҳо зиёданд, чунки мо программаи ҷуҷитсуро пеш бурда истодаем. шояд ту ба ҳамаи бразилиҳое ки дар ин ҷо қарор доранд ва умуман ба ҳамаи мухлисони худ ягон гуфтанӣ дорӣ? ташаккур ба мухлисоне ки омаданд. ин рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ мо ба тамоми ҷаҳон қувваи ҷуҷитсуро нишон медиҳем. ма ба ҳама нишон медиҳем ки суханҳои ма чӣ қадар вазн доранд. мо бо шумо якҷоя нишон медиҳем ки мо кием. ислам, ташаккур барои тамрини озод, барои ҳама корҳоят барои мухлисо. ва якум саволи ман чунин аст. ин саволро бисёриҳо медиҳанд, вале гуногун. ҳамаи мухлисо медонанд ки шумо аз рӯи нақшаи падари Ҳабиб кор мекунед, дар ҳоле ки Ҳабиб карьераи худро ба анҷом расон. акнун нақшаи ӯ ба мероси ту низ таъсир мерасонад. акнун ҷавобгарӣ ва идомаи мероси падари Ҳабиб дар дӯши туст. оё ин чиз ба ту фишор мекунад ё не? ба ман ягон чиз фишор намекунад, чунки ҳамаи ин шахсҳо фардо ба майдон меоянд ва ҳамаи онҳо маро дастгирӣ мекунанд. барои ҳамин маро ягон чиз хавотир намекунад. ин омодагии ту аз дигар омодагиҳо чӣ фарқият дошт? чунки Чарлз дар замин сахт аст. омодагӣ ва нақшаи ма доимо ягуна аст, чунки ман аз дигарон дида бисёртар кор мекунам. барои ҳамин ман тайёрам ва фарқ надорад ки чӣ гап мешавад. бисёри дигар ҷангуарон метарсиданд ки бо ӯ куштин гиранд. ӯ ба нокдаун меафтид ва рақибони худро ба замин даъват мекард. оё мо аз ту дигар гуна рафторро интизор шуда метонем ё не? албатта, аз сонияҳои аввал мо ӯро ба замин меафтонам ва дар он ҷо ӯро назорат мекунам ва дар ҳамон ҷо ӯро шикаст медиҳам. суханҳои охири ту барои мухлисони дар ин ҷо буда. ташаккур ба ҳама мухлисоне ки омаден. ташаккур барои дастгириҳоятон. ба наздикӣ мо ин камарбандро мегирем иншааллоҳ.